Бача, Дилшод? Э Дилшод? Ҳа, ҳа. Чо кадаси? Ҳа? Хобӣ? Не, футбол бозӣ дорам. Хоб меро одам чӣ кор мекунад? Як савол, як савол. Чӣ? Як савол. Э, вақти савола ҳамҷа. Ту дар ҳамин зиндагӣ аз чӣ метарсӣ? Аз чӣ метарсӣ? Ҳамин зиндагӣ дар чӣ метарсӣ ту масалан? Съёмка дорӣ? Дар зиндагӣ аз чӣ метарсем? Ай да ҳозир ман бисёр аз духтури дандон сахт метарсам. Дандонам бисёр кандагиам. Ба ай торикӣ метарсам. Тамом. Хай, ай духтури дандон фаҳмидам ки дандон та мекунад, дар мекунад, барои он метарсӣ. Ай торикӣ барои чӣ метарсӣ? Охи метарсам бо дар ҳамун торикӣ духтури дандон набоша. Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. А занак чӣ байха зангат мезанам, телефонтона мебардорӣ? Бахшиш мардакҷон, нафаҳмидам, телефоном дар хона дар ҷа овқот кеста будам. Аллахон шудам, бовар ки клиентора дар дури мошин мондам поёнда, гуфтам бесен ку ман хонам бурум тинҷӣ боша. Аллахон шудам охи. Мошин? Мошин охи, о. Мошинта соз кардӣ? Соз кардам занак, мошина соз кардам. Э, муборак шава мардакҷон. Раҳмат, раҳмат. Ак мана гуфтӣ ки хона очат мебарам та, ак имрӯз мебарӣ ман? Насиб, гуфтам та ку ярӯз не ярӯз мебарам та, тамом. Хай биё имрӯз бирем мардак. Хай ҳоли ман клиентора барам буфурон бомонон. Хай насиб ё мебарам та. Гӯш мардакҷон, баъд клиенто та буфурон, бигард биё, то ту меоӣ ки ман сарма мешум. Хи ман фасон мекунам, ба хона оча мерем. Майлиш, майлиш. Хайрон та бинаганед. Телефон кардам, телефон та бардор. Майла, майла мардак. Хона оча меравем, хона оча меравем. Хона оча меравем, хона оча меравем, хона оча меравем. Чо кардӣ занак? Омадӣ мардак? Омадам. Ина манам сарма шуштум, сарма кор мекунам, румола мебандам, мерем. Куҷо мерем? Ҳам хеле монда шидам, бовар ки занаку ҳам хеле монда шидам. Мошина бурдам, устода соз кардам, аиҷа буромадам, клиентора ина бурдам, ҷобаҷо кардам. Имрӯз ман тара бурдан наметавонам. Охи мардак ваъда дода ки имрӯз мебарам ку? Апа рост занак, ваъда додам ки мебарам. Имрӯз мондаи бад шидам охи. Устода бурдам, мошина соз кардам, бо клиентора бурдам, ҷобаҷо кардам. Ҳами хеле монда шидам занак, бовар ки имрӯз бурдат наметавонам. Имрӯз намебарӣ ман хона оча? Не, имрӯз бурдат наметавонам. Аниқ намебарӣ ман мардак? Аниқ имрӯз бурдат наметавонам, гуфтам ку. Ве, бай сари ҳуштагӣ ман чӣ мешавад?